оё барои ҳоҷи зарур аст ки намози иди қурбонро бихонад савол оё бар ҳоҷӣ зарур аст ки намози иди азҳо яъне иди қурбонро бихонад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор намози иди қурбон бар ҳоҷиён зарур нест вале касе аз онҳо намози идро ҳамроҳи мардум бихонад савоб мегирад тавфиқ аз ҷониби алло таоло дуруди паёми аллоҳ ба паёмбарамон муҳаммад с в ва олу асҳобашон бод